Таваҷҷӯҳи бародарон ва хоҳарон, барои чиптаи ҳавопаймо ва дар вақташ дастрас кардани самтҳо дар корӣ метавонед ба рақамҳои зерин муроҷиат кунед. Ин нуқтаи чиптафурӯшӣ аз тафтиш гузашта бо нархи арзон ва дастрас ба шумо пешкаш мекунад ва метавонед тарзи электрониам дастрас намоед. Дар Вайбер, Ватсап, Имо нусхаи паспорт ва ҳуҷҷатҳои даркориро барои чиптагирӣ равон кунед ва пулро ба картаҳои онҳо гузаронда чекашро гум накунед. Аз хона набаромада чиптаро дастрас мекунед. Масъалаи ҳуҷҷатҳо ва нофаҳмиҳои мигратсионӣ агар дошта бошед, муроҷиат кунед, ин бародаро роҳҳои ҳаллашро мефаҳмонад. Ва агар марзҳои Беларусия ва границаи наздик рафтан омадан бошад, билетҳои арзонам меёбанд. Агар ягон камбудӣ, норасоӣ аз мо шавад, метавонед дар комментария ё ба худи мо нависед, мо ҳал мекунем. Рақамҳо дар рӯи экран, метавонед занг занед. Барои гузаштани граница аз Москав то Қазоқистон компанияи мо барои шумо. Компанияи мо шуморо бурда соқу саломат ва меорад. Мошинои замонавӣ дорои вайфайи бепул. Хуби компания дар он аст, ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо ҳам кӯмак мекунад. Шахсое ки айноми канали Беминат гап зананд, 500 рубл скидка. Номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Беминат. Хуш омадем, бародарои азиз. Имрӯз баҳри шумо якчанд мошинои арзон бо нархи дастрас пешкаш мекунам. Пеш аз видео тамошо кардан, бародаро, ҳатман дар канал подписаться кунед, то ин ки сафи мо бисёр шавад, мо ҳар рӯз видеои ҳархела партоем. Ва дар ҳамин видео, бародаро, лайк монед ва фикрҳои худтона дар бораи ҳамин хел видео нависед. Ҳар чӣ ки шумо, бародаро, лайк бисёр мондан бигирем, просмотр бисёр гирифтан бигирад, бародаро, мо ҳар як видеомона бо минуташа бо дароз карда мошинои арзона баҳри шумо пешкаш мекунем. Фақат шумо дастгирӣ дар канал подписаться кунед, дар видео лайк монед ва видеоро поделиться кунед дар Имо, Вайбер, Ватсап, то ин ки кори мо пеш рава ва ҳар рӯз ҳамхел видеои навбанав баҳри шумо пешкаш кунем. Дар канал ҳатман подписаться кунед ва мерем, видеоро тамошо мекунем. Рафтем. Ба хоҳиши якчанд бародаро, ба хоҳиши якчанд подписчикҳо хостанд, ки мо Опел Хэтчбек, яъне ранги металлика, ба навор бигирем. Инам марҳамат, бародаро, кофтем, ёфтем. Соли бароришаш 1998, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 39 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 999 611 60, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харид доранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед ва видео то охир тамошо мекунем. Рафтем. Марҳамат, Опел Хэтчбек, соли бароришаш 1996, мотор 1.6, коробка автомат. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, газ, бензин, нархаш 30 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 901 08 66 67, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харид доранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед ва видеоро то охир тамошо кунед. Ба хоҳиши якчанд подписчикон ина марҳамат, Опел Хэтчбек, соли бароришаш 1997, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 28 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 934 47 44 04, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харид доранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед ва видеоро то охир тамошо кунед. Опел Хэтчбек, соли бароришаш 1997, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Бохтар, яъне Қурғонтепа қарор дорад, нархаш 39 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 935 66 33 23, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харид доранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Марҳамат, Opel Astra J, соли бароришаш 2001 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш боша, бародаро, 41 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 950 50 08, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зананд ва харидорӣ кунанд. Дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед ва видеоро то охир тамошо мекунем. Ба хоҳиши якчанд подписчикҳо хостанд, ки мо Opel Duty-ра ба навор бигирем. Ина, марҳамат, Opel Duty, соли бароришаш 1998, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 31 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 987 59 22 00, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Метавонед занг занед. Дар видео ҳатман лайк монед, дар канал подписаться кунед ва видеоро поделиться кунед, то ин ки кори мо пеш равад. Чанд подписчикҳо хостанд, ки мо ВАЗ 2114-ра ба навор бигирем. Ина, марҳамат, соли бароришаш 2012 сол, мотор 1.7, коробка механик, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 30 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 900 00 58 88, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. Метавонед занг занед. Opel Vectra, соли бароришаш 1990, мотор 1.6, гази холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 13 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 901 00 79 20, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Метавонед занг занед. Дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед ва видеоро то охир тамошо кунед. Ба хоҳиши якчанд подписчикҳо, ина, марҳамат, Мерседес Бенси фурӯшӣ, соли бароришаш 1999, мотор 1.8, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 53 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 906 55 77 77, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Метавонед занг зада ва харидорӣ кунед. Дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед ва видеоро то охир тамошо кунед. Opel Duty, соли бароришаш 2001 сол, мотор 1.8, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 27 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 937 71 18 89, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Метавонед занг занед. Дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед ва видеоро то охир тамошо кунед. Марҳамат, ВАЗ 2110 фурӯшӣ, соли бароришаш 2006 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 34 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 880 00 61 61, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Метавонед занг занед. Ба хоҳиши якчанд подписчикҳо хостанд, ки мо ВАЗ 2110-ра ба навор бигирем. Ина, марҳамат, соли бароришаш 2007 сол, мотор 1.8, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 28 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 907 10 71 71, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Метавонед занг занед. Опели фурӯшии соли барори 6996, мотор 1.6, Ecotec, бензин, тоқа газ задагӣ нест. Нархаш 29 000 сомонӣ бо савдо мешавад. Дар ҳолати хуб қарор дорад, дар шаҳри Қирғантепай. Номерош барои занг задан +906 04 07 0005, номерои Россия. Шахсоне ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед.